قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواني يا برج أبو حيدر جينا نحيي الشمس اللي شرقت فينا والبدر اللي ضوى ليالينا من هرر جايين يا برج أبو حيدر جينا نحيي الشمس اللي شرقت فينا والبدر اللي ضوى ليالينا من عليكم تماشانا не здесь. Умидорам ҳамаш моён сиҳат саломатед. Бахши зиёд ки ман конкурса ҳоло ҳам нагузарондам. Худо хоҳад якта приложение скачат кардам, прямой эфир барои гузарондам. Худо хоҳад мешад. Имрӯз як рӯзи қизиқ буд. Аввал через терминал карта ва проездной пул мондан вайрон шуд, пулам нагузаштем. Баъд метро фромдим. Метро эскалатор вайрон шуда монд. Нимташ ба хайр акнун қариб растомдага будем. Тарсидим резки истод эскалатор. Як рӯзи нобарор гӯямам мешад. ҳозир акнун адреса гуфта офиси корхоная омдам. Зарплатамон надод. 2 бор корхона ва бухгалтерам дод. Рӯзи муайян ба зарплатама гирифта натонистам. Як директор не, а директор боз поёнтар замаш график мемонад, анамон стоп мондас. Медкнижкам ба шуда гӯям, медкнижкам ба нею. Медкнижкам срокаш гузаштаги буд. Хайр акнун қалба ки бошидам сохта бурда додам. Туғри карда. Сабабаш як ҳафта ман наомадагӣ будам, кор ба нарафтагӣ будам. Ман гуфтагӣ будам Андрей Николаевич бигами хеле писарчама мазаш не гуфта. Майлаш гуфтагӣ буд. Аз хотираш баромадааст. Барои ҳамин стоб мондааст. Як ҳафти нарафтагим ба зарплатама барои ҳамин ман гирифта натонистам. Ҳозир офис бомдан бихатной буд. Имрӯз офиса ёфта натонистидиям. Куҷо бошад? Хайр, ҳозир ҳамин охранники берин мепурсим. Инҷо офисата деловой центр будааст. Офиса бисёро. Амон ани худама ёфта натонистам. Инҷа ва ин кӯчаҳо ва ин тарафҳо ман бори аввал омадам. Картакати ёфта. Илем рӯзи бобарор бошад. Зарплатама гирифтатонам. Коргаро гуфтанд ки баъди соати 3 гирифта метавонед гуфта. Барои ҳамин дертар омадам. ҳозир мепурсем бо мо бошад то охири навор моро дастгирӣ кунед. Короче, промдим, пурсидим, гашта пушт рафтим. Аз унҷо ингем пурсидим. Наметавонад. Инҷа мо доми 3 омадим гашта. Мо доми 5 дар кор без ягон кор гузашт. Хайр, ҳозир рост равем. Худо хоҳад меёбем. Кор гузашт бисёр будааст. Чӣ хеле ки мегӯянд ҷӯяганда ё банда.
hozir internet adresi şey yoktu, telefonu şey yoktu. Zang zaten. Отдел по персоналу. Боз туртарбы будас. Офисаш. Hozir tayinka rasıcam. İnda Xudo xohladi. Umid miqman. Yo'qda meram. Ana yo'qdim, Xudoga shukr. Даже навигатор мой фребдод. Навигатор мой дигар joya nishon dod. Ancha bu darum bara raftim. Tamoman digar jo budas. Навигатор buyam bovar nakunita. Ana hozir adur mashinasi didam, mashinani zakaz qabul mekardagi o'sha доставкаша. Hozir rasidim mana umde, Xudoga shukr. Hozir zarplata megirim, xona merim. Ana korxonai muallimi xil mahsulotlar mebrad, agar ko'chayotganda benitanada namin produksiya mebrurim. Xudoga shukr, hozir zarplata girifta burundan. Çantanızı griftit. Inskrip. Wait. Namukon. Wait. Wait. Rahmet kalan bahame ishmayon. Xudo xohlasa nazdiki konkursa jambas mikundim. Behad xudamam dar fikramin konkurs xudi durovchi shudagi barin. Shudan прямой эфир шуда нашуд. Ростига ма фикр кардаги будам ки Худо хоҳад 1000 шавад ин конкурс кати 1000 нафар подписчик ҷамъ кунам ага сообществам ва прямой эфирам кушуда мешад бемалол ман прямой эфир карда ҷанбасти конкурса эълон мекунам гуфтудам. Афсӯс нашуд ва ман روافته نیستم. Худо хоҳад боз кӯшиш мекунам наворҳои бисёртар кунам. Зарури бошад ба шумо каналам писанд ояд, ҳаракат мекунам. ба ҳамаи шумоям раҳмати калон ки дастгирӣ мекунед. Илим ҳама чие ки дар дил орзу мепарваред, илим ҷомеа амал бошад, амалӣ гардад. орзуҳои ҳар яки шумоён. Ба ҳамаатон сиҳат саломатӣ, рӯзгори обод хоҳонам. ҳеҷ гоҳ ханда аз лабонатон дур нагардад. дӯстони азиз, бо мо бошед, ҳамеша пайгирӣ намоед канали моро, обуна шавед, ёру дӯстонатонро даъват кунед. хайр, боқи сарбуланд хонобод бошед. то наворҳои оянда.